ин навбат низ аз ҳудуди маркази пойтахт шаҳри зебову дилорои Душанбе берун шуда боз ҳам роҳ ба сӯи ноҳияи Ёвонро пеш гирифтем. мо тасмим дорем силсила нашрҳои барномаи варзиш дар мактабро дар ин чоряк яъне чоряки якум аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳамин минтақаи кишвари азизамон пешниҳод намоем. дар нашри имрӯзаи барнома шуморо бо вазъи дарси тарбияи ҷисмонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 75 ноҳияи Болозикр ва шароиту имконоти варзишии он ошно хоҳем кард. муассисаи таълимии зикргардида айни замон ҷойи кории 67 нафар омӯзгор ва макони илмомӯзии 1755 нафар хонандаи ин маҳал буда ҳанӯз 57 сол қабл соли 1968 мавриди истифода қарор гирифтааст. зебою дилкаш будани намои беруниву дохилии бинои муассиса, роҳраву симхонаҳои тозаю барҳаво, чеҳраи хандони хонандагон ва ҳозирҷавобии онҳо дар дарсҳо гувоҳи онанд, ки дар ин муассисаи таълимӣ барои онҳо шароиту имконоти хуби омӯзишӣ муҳайё шудааст. чун яке аз ҳадафҳои муассисаҳои таълимӣ ин ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим ҷалб намудани хонандагон аст, мо роҳ ба сӯи толори варзиширо пеш гирифтем то бубинем ки дар ин муассисаи таълимӣ барои дарси тарбияи ҷисмонӣ чӣ гуна шарту шароит фароҳам оварда шудааст ва дарс чӣ гуна ҷараён мегирад. айни ҳол дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 75 ҳеҷ як камбудӣ мушкилӣ нест дар соҳаи самти фанни тарбияи ҷисмонӣ. ҳамаи шароитҳои мо пайваста аз тамоми аёниятҳои варзишӣ ҳама намуд аёниятҳои варзишӣ ҳастанд, танқисӣ намекашем. баробари дигар фанҳои таълимии ҳатмӣ имрӯз фанни тарбияи ҷисмонӣ яке аз фанҳои аввалин дараҷа арзёбӣ карда мешавад. роҳбарияти муассиса, омӯзгорони муассиса иттиҳодияи методии фанҳои тарбияи ҷисмонӣ бевосита барои шавқовар, барои босифат, барои ташаккул ва рушд додани мафкураи худи хонандагон дарсҳоро хуб ба роҳ монданд. дар маҷмӯъ шароит ва фазои толори варзишӣ бад нест, тозаю барҳаво ва бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз. дар ин толори варзишӣ мо махсусан аз дарсҳои бисёртар волейбол, баскетбол ки бар хонандаҳо тибқи нақшаи тақвимӣ тасдиқ шудааст мегузарем. ҳамаи шароитҳои мо хуб аст, камбудӣ надорем. хонандаҳо дар ҳамин волейболу баскетбол бисёр ҳам рағбати шавқу завқи зиёде доранд. маълум аст ки роҳбарият ва омӯзгорон ҷиҳати шавқовару мақсаднок ҷараён гирифтани дарси тарбияи ҷисмонӣ дар ин толори варзишӣ кӯшиши худро ба харҷ доданд. мо дар ҳар як вақтҳои муайян дар доираи имкониятҳо сметаи худи муассиса ҳама вақт омӯзгоронро бо аёният ва ашёҳои лозимӣ таъмин менамоем. аз ҷумла фанни тарбияи ҷисмонӣ ки бевосита яке аз фанҳои асосии манчхеле ки дар боло гуфта гузаштам арзёбӣ карда мешавад. ҳамеша омӯзгорон бо тамоми маводҳои варзишӣ, ашёҳои варзишӣ барои баргузории дарсҳошон таъмин мебошад. айни замон дар муассиса барои баргузории раванди дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ тамоми ашё ва лавозимотҳо пурра таъмин мебошанд. дар ҳолати ба эҳтиёҷот доштани худи омӯзгорони тарбияи ҷисмонӣ бе ягон мушкилӣ худи муассиса таъмин менамояд. дастовардҳои варзишии хонандагон ки дар як гӯшаи толор ба намоиш гузошта шудааст далолат аз он медиҳад ки таваҷҷӯҳ ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ин муассисаи таълимӣ назаррас аст.
иштирок мекард. Ман ҳам хостам ки ба мисли тақоям варзишгар шавам. Дар 5 мусобиқа иштирок намудам. Дар 2 тоя ҷои якум, дар 3 тоя ҷои дуюм гирифтам. ҳамзамон баргузории чорабиниҳои гуногуни варзишӣ бо мақсади оммавияти варзиш миёни хонандагон аз рӯи нақша, аз рӯи тартиби муайяншуда баргузор карда мешавад ва шароити хонандагон, шароити дарсгузаронии омӯзгорон низ ба талаботи зарурӣ ҷавобгӯ мебошад. фикр мекунем дар толори варзишӣ овезон будани расми варзишгарони номдори муассиса бисёр хуб ва ба маврид аст, зеро ин кор варзишгаронро рӯҳбаланд ва хонандагони боқимондаро ҳавасманд мегардонад ҷиҳати машғул шудан ба варзиш. чӣ хеле ки шумо мушоҳида намудем дар толори варзиши мо аз дастовардҳои варзишгарон ва хонандагони мо ки имрӯз дар дилхонамуди варзиш ҷалб мегарданд дидан намудем. аз ҷумла имрӯз хонандагони мо дар соҳаи футбол бисёр муваффақ гардиданд, дар соҳаи кикбоксинг ва дигар намудҳои гӯштин, дзюдо. бисёр мо ҳамкориҳои зич дорем бо мактабҳои варзишии ҳудуди ноҳия, бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи овон. ва баъд аз дарсҳо дар толори варзиши мо намуди варзиш кикбоксинг фаъолият менамояд. дар соати 5 дарсии басти аввал дар толори варзишӣ дарси тарбияи ҷисмонии хонандагони синфи 8 Б зери роҳбарии яке аз омӯзгорони фанни тарбияи ҷисмонии муассиса Салоҳиддин Солеҳов шурӯъ гардид. ҳамарӯза аз рӯи ҷадвали дарсҳои тарбияи ҷисмонии миёни хонандагон баргузор карда мешавад. ҳамзамон баргузории чорабиниҳои гуногуни варзишӣ бо мақсади оммавияти варзиш миёни хонандагон аз рӯи нақша, аз рӯи тартиби муайяншуда баргузор карда мешавад. дар вақту соати муайяншуда ва бо сару либоси варзишӣ ба дарс ҳозир шудани хонандагон ва ҳам муаллимашон гувоҳи он аст ки ба ин дарс муносибати ҷиддӣ доранд. имрӯз дар муассиса 3 нафар омӯзгорони фанни тарбияи ҷисмонӣ ҳамарӯза ба хонандагон дарс мегӯянд. пеш аз ҳама талаботи асосӣ барои худи муаллими омӯзгори фанни тарбияи ҷисмонӣ ин бо либосҳои ягона таъмин будани онҳо мебошад. ҳангоми ба кор қабул намудани худи омӯзгорон пеш аз ҳама тахассуси онҳоро мо ба назар мегирем, маълумоти олӣ доштани онҳоро, чун як мутахассис мо мутахассисони варзидаро даъват менамоем ба кор ва малакаву дониши онҳоро мо ба назар мегирем. ман ва ҳамаи ҳамсифонам дар дарси тарбияи ҷисмонӣ бозиҳои шавқовар карда мо ҳамамон тарбияи ҷисмониро дӯст медорем ва бозиҳои шавқовар мекунем. дар қисми аввали дарс ки аз иҷроиши машқҳои сабуки ҷисмонӣ иборат буд, ҳамаи хонандагон фаъол буданду ҳар як супориши муаллимашонро бечуну чаро иҷро мекарданд. дар қисми асосии дарс муаллим миёни хонандагон бозиҳои шавқовари варзиширо дар шакли мусобиқа ташкил намуд.
гарчанде муаллим ҷавон аст, аммо ба мушоҳида мерасад, ки тавонистааст диққати хонандагонро ба худ ва ба фанни дарс медодааш ҷалб намояд. кӯдак дар ҳама ҳолат наметавонад ҳар як фанро дақиқ дӯст дорад. ҳар як кӯдак вобаста ба шавқу завқи дили худ фанни дӯстдоштае дорад ва маҳз дар ҳамин варзиш махсусан дарсҳо ва методҳое ҳастанд истифода бурда мешавад, ки кӯдакро бениҳоят яъне диққаташро ба худ ҷалб мекунад. маҳз ҳамин кӯдакро водор мегардонад, ки рӯҳияи ӯ бедор шавад ва ҳаракат кунад, ки дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ фаъолона иштирок кунад ва инчунин дарсҳои мо дар сатҳи олӣ ҳамеша мегузарад. мо зиёдтар дар тарбияи ҷисмонӣ, ки моро устод Солиҳов Салоҳиддин дарс месиҳад, мо дар ҳамин толори варзишӣ худамон омада ба бозиҳои гуногуни варзишӣ ва шавқовар машғул мешавем, аз ҷумла ба бозиҳои баскетбол, футбол, волейбол, бампарак ва ғайраҳо. ман варзишро дӯст медорам ва дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ҳамавақт мехоҳам фаъолона иштирок намоям ва дар вақтҳои хонагиамон мо бо толори варзишӣ омада бо ҳамсинфинамон бозӣ мекунем. ба назар мерасад, ки писарон ва ҳам духтарон ҳар як ҳаракат, ҳар як бозиро бо шавқу рағбати зиёд иҷро менамоянд, гарчанде баъзан ба хатоиҳо ва қоидавайронкуниҳо низ роҳ медоданд. фаъолнокӣ ва хурсандии ин хонандагон гувоҳи рӯшани он аст, ки дарси тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш барояшон ҷолиб ва шавқовар аст. ин майдони варзишии муассиса мебошад. вале мутаассифона ба майдони варзишӣ ҳатто монандӣ ҳам надорад. имрӯз хеле шумо шоҳиди он гардиден, ба ғайр аз толори варзишӣ муассиса майдончаи варзишӣ футбол дорад. муассиса аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи он ва ҷавонони маҳалла соҳибкорон дар арафаи тоси 35-солагии истиқлолият пурра аз таъмир бояд бароварда шавад ва яке аз майдончаҳои талабот ба ҷавобгӯи стандартҳои муайянкардаи федератсияи футбол бояд сохта ба истифода дода шавад. боварӣ дорем, ки то арафаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон майдончаи мо пурра бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи он таъмир ва ба истифода дода мешавад. бешак дар чунин вазъ қарор доштани майдони варзишӣ рушди ҷисмонӣ ва истеъдоди варзишии хонандагонро маҳдуд менамояд.
аз ин рӯ бисёр хуб мешуд агар ин майдони варзиширо зудтар таъмир намуда барои дарсгузарӣ мувофиқ менамуданд. зеро дар чунин рӯзҳои мусоид дар ҳавои тоза ба варзиш машғул будани хонандагон барои ҷисми онҳо манфиати бештар хоҳад дошт. хулоса, муассисаи таълимӣ на танҳо дониш меомӯзад, балки тавассути дарси тарбияи ҷисмонӣ ба нигаҳдорӣ ва беҳсозии саломатии хонандагон ва ҷалби онҳо ба варзиш низ мусоидат менамояд. аз ин рӯ мавҷуд будани шароит ва имконоти мусоиди варзишӣ дар муассисаҳои таълимӣ бисёр муҳим ва зарур мебошад. бо умеди бартараф гардидани камбудиҳои мавҷудаи марбут ба дарси тарбияи ҷисмонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 75 ноҳияи Ёвон нашри имрӯзаро ба анҷом мерасонем. ҳафтаи баъдӣ моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем.